ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар монахали квартираҳои фурӯшии хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан барои реклама бошад, марамат, шумо махе сурат, маълумот, адрес ҳама шароит кунед дар ватсап имо мо фурӯшта рекламада мегузорем. нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 50 000 сомонӣ боло аст, бадорон ки бениҳоят хонаҳои арзон ҳастанд. квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи душанбе, аз территорияи шаҳри бухтар ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи рӯдакӣ, турсунзода ҳамин тарафам ҳастанд. ба ҳамин хотир видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонию 85 дирҳам. дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш накунед ва видеонавори моро подписат кунед. марамат рафтем, то охираш тамошо кунед. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар лаби роҳи Душанбеи Қурған гуфтага саи соҳибшон ҷамъияти Қазири қалла деҳаи Хумдон амихе навистиянд. дигар маълумоту иловагиша тариқи телефон мегирен. ҳамагӣ 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ, бадорон ки якта кӯхунӣ дар дурунаш бо калидорчаи майда. главни обсвет дорад, дар дуруни хона мегӯяд ҳамаи чизош овардагиай, яъне шифр дорад, тахта овардагиян, трезаҳош овардаги астад, дарошкати потолок ҳамаш ҳастад. фақат шумо бояд часпонед. ҳамаша овардагия мега маҳсулотҳои мисол ҳамин сохтмонӣ шуде тайёр аст, фақат шумо мегиред мечаспонед. дар треза потолок ина хеле шифр ҳамаш ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд омодаи дар номтон кадам метиҳанд. дар наздикии ҳамин хона мегӯяд мактаб, масҷид, балниса, хоб ва мағоза мегӯяд хело наздикай. лаби роҳи калони Душанбе ва Қурған. хоб дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ, бадорон боз арзона мешавад. ба мошинам алиш мешавад, мошинои Хундай Потер ягон мошинои майдан бошад, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ин ҳамин рақамҳошон 24 соат кор мекунад. марамат занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Кулмунда гуфтага аст соҳибшон. агар ки шумо нафаҳмида бошед, маълумоту иловагиша мегирем. ҳамагӣ 2.5 сотиқ замин дорад ки седар хона кардагӣ тайёр ки якта хонаш бараки 6/3 аст, бадорон ки ремонтам дорад, барои зиндагитон мешавад. главни обсвет дорад, ошхона, баня, кӯхунӣ, ҳуҷҷатҳои хона 100% техпаспорт дорад, гирди хона маҳкам, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш замонавӣ кардагӣ аст. қарибии хона дар балница, мактаб, стадиони калон, мағоза, масҷид, яъне наздик аст. дӯстони азиз, ки рӯи ҳавлишам боз битон кардагӣ бо навеси ледиам дорад, барои мисол ягон нишастан ё ягон мошин мондан ҳаст. бо тагоши хел битонам кардагӣ. даро трезаҳои нави пачка часпондагӣ аст. хона обшим тайёр аст. ҳамагӣ бо нархи 230 000 сомонӣ, боз муомила ва савдои хубам дорад. ина рақамҳои павилёни Тоҷикистон аст, кор мекунад ва рақамҳои Россия шондам ватсап пайваст доранд. ҳар рақамҳошон кор мекунад. одамоне ки наличи сумкати мегиранд бо арзонтар муомилаи хубам мекунанд. марамат, дигар маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамҳо. агар шумо дар амхали мошин, амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, бадорон метавонед ки сурат маълумот чоро кунед. мо ҳамин хел рекламада мегузорем. лайкотонро фаромӯш накунед ва силикаи навора дар ватсап имотон подписаш кунед. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бадорон қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғон Тепа, бадорон дар лаби роҳ аст ки маркази шаҳр, хоб кӯчаи Ваҳдат. якхонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад бо маҳсулоти 27 квадрати метр. бо обсвати доимӣ таъмин аст. ошхона, баня, кӯхунӣ, термис, кондитсионер, телевизор, холодильник ҳама чи дорад, яъне ки хона мекунад бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. лаби роҳ дар наздикии бозор, вокзал, мағоза, аптека ҳама чи дар пеши ҳамин домда ҳастад. бо ҳамаи чизи чорааш мегӯяд соҳибшон дастфирошна бо нархи 202 000 сомонӣ. хай чанд арзон мекунад. ин наша тариқи телефон худатон маслиҳат мекунед ва арзон мекунед. рақамҳошон мегафон аст, кор мекунад. маълумот дӯстони азиз, маълумоту иловагиша тариқи телефон худатон гирем. аз шумо хоҳиш дорем лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва силикаи навори моро дар ватсап имото чиз дорем паҳн кунед. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бадорон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар қитъаи шашум гуфтага аст соҳибшон.
ҳамин хел маълумото наистиям. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардага бадорад ки хонаи коробка временка. хоб дар инҷа мегӯяд обсвед аст гиди ванаш дар мегӯяд одамо зиндагӣ доранд ва ҳоҷатҳои ҳамин хона мегӯяд бо заминаш 100%. дар номтон када метиҳад. нархи хона бадрон бениҳоят арзон аст ки 35000 сомонӣ. хона хайр временка мисол болош нопӯшонда дудар хона 6 шотиқ замин ҳамагӣ бо нархи 35000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум. маълумотҳои иловагӣ тариқи телефон худатон гиред. марамат. дӯстони азиз, аз территорияи шаҳри Кӯлоба, Қурғона, Бухта, Душанбе, Хуҷанда ки ҷое ки хона харки бошен дар камедира подробно наистен. мисол хонаи заминдар кора квартира ё ки мошин албатта наисто пешкаштон мекунем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Исмоили Сомонӣ гуфтагӣ аст. посёлкаи семензавод назди бозори Кушониён гуфтагӣ аст соҳибшон. маълумотҳои бештар тариқи телефон рӯпарӯи поликлиника. як хонага квартира аст бадрон дар дуюм ошина қарор дорад 45 квадрати метр. ранги квадрати духонага бадрон хоҳем мисол мекунем. боб свет таъмин аст. ошхона баня кухнӣ дорад. хоб назди бозори Кушониён ва лаби роҳ дар поён мегӯяд поликлиника ва боғчаи кӯдакона, боғчаи варзишгоҳ дар наздаш. хай ака ҷош мегӯяд ҷои хуба мегӯяд соҳибшон мегӯяд хай бо мисол рафта аз пеш бинен ҳамагӣ бо нархи 250000 сомонӣ аст бадрон азиз бо арзонтара мешавад. яъне ки мисол мактаб, мағоза ҳамин хел чизо дур нестай дар пеши дом астай. дар якум ошина яъне ки як хонага дар дуюм ошина бадрон ҳамин хел маълумот астай. агар ягон шумо хато фаҳмида бошем бо маълумоти иловагиша худатон гирем. шашум хонаи фурӯшии заминии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Бухта дар ноҳияи Кушониён гуфтагӣ аст. деҳаи аэропорт маркази Қурғон тепа. дӯстон хеле маълумото наистиям. обшим хона дар территорияи шаҳри Бухтарай. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. хонаҳо хай дарони хонаҳо ремонт доранд барои зиндагитон 100% мешавад. 4 хона аст ки 3.5 сотиқ замин ҳамагӣ бо нархи 175000 сомонӣ бадрон. боз дарахтони навниҳол ҳамин хелчо гирди хона маҳкам ошхона баня кухнӣ отделни дорад. маълумотҳои иловагиро тариқи телефон мегирем. обшим мисол территорияи Бухтар гуфтагӣ аст яъне ки деҳаи аэропорт. хай бо зангзани хатчон маҳсият кунед бо мисол маълумотҳои иловагиша метиҳантона. бозам такрор шава лайкора занед, силкара полниҳод подлисаш кунед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. боз аз территорияи Душанбе аст ки пойтахт дар райони Фидавсӣ 61 микрорайон назди масҷиди Аминҷон гуфтагӣ аст соҳибшон. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 30 квадрати метр. дар тирезаҳои пластикӣ дорад, термис дорад, ошхона баня кухниш ҳастай. назди масҷид, мактаб, ҳамин хел лаби роҳ ҷои хуб дар мега открити лестница. як хонага дуюм ошина бо нархи ҳамагӣ 240000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтара мешавад. ҳамин одамоне ки наличи сумкати мегиранд мега боз арзон муомилаи хуба мекунанд. ака чанқа арзон мекунанд наша нагуфте на рақамои мегафоншон кор мекунад. маълумоти иловагӣ аз ҳамин соҳибашон. дӯстони азиз, аз китоб территорияи Душанбе агар шумо хонахар квартирахар ки бошед аз территорияи Душанбе дар комментария нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда баҳри шумо навор карда пешкаш мекунем. дастгириётона фаромӯш насозем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтагӣ аст яъне ки деҳаи Шӯрчашма. маълумоти иловагӣ тариқи телефон ҳамагӣ мегӯяд ай марказ мегӯяд аз центр 5 километр то хонара. 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ бадрон ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. дарони хонаҳо мегӯяд ремонт дорад мегӯяд барои зиндагитон мешавад ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% омодаи тайёрай бе ягон камбудӣ. ҷои хуб дар мегӯяд боди ҳавои тоза, природаи хуб. ҳамсоё гирдишда одамо зиндагӣ доранд. обсечам аста хай дар навор дидесен. маълумоти иловагиша тариқи телефон худатон мегирем. нархи ҳамин хона мега 160000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтара мешавад. 160000 сомонӣ бо муомила карда метиҳанд. ина рақамошон рақамо мегафон аст кор мекунад. маълумоти иловагӣ тариқи ҳамин телефон.
агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ агар боша бадор хонаи заминӣ, квартира, мошин ё ки ягон чиз дигар замини хӯлан фарқ надорад. Сурат маълумот чароикӣ мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза ҳамин қадр хонаи фурӯшӣ буд ки пешкаш кардем. То видеои оянда.